И на саму. Мемрам да чирки руж. Беги резко подписашка. Омад, баҷока. Чо каде бангио ма диде моз чизра баҷо каде кумарам нишон тетес? Не чи набы. Нишон тетес? Зачем гандаки? О, акы дадында кидбиринам, акы бо шумо моделора нигоҳ мекунед? Ман нигоҳ накардам, телефон яй ашура. Чӣ ба ти ҳатулай раҳ мезанӣ? Чӣ ба ман раҳ мезанӣ? Ман ҳиҷонам фақат дӯст медорам. Ту ҳаҷонат безор шидай? Ту худо нагуфтӣ нишонте? Не. Ту медонӣ ки маро фақат дӯст медорад? Братан, он неста ягон арӯсои девона, ки уже ҳиҷрон безор шидам. Ягон табоша ки розеткаш вайрон шава, розеткаи худам бизанам соз шава. Ман нестам ҷон. ҳамаш маълум шуда ки хела шидаде ҳаҷот антена назадам. бахшиш пирсайма. бахшиш ҷон. бо ҳам халӣ мекунӣ? дигар такрор намешава. аҷуротам бахшиш пирс, мирғ. бахшиш. چشماش مثال چشم کوگی مستن در دست چپش ساعت طلا بستن چشماش مثال چشم کوگی مستن در دست چپش ساعت طلا بستن سرمست و با بهانه دیدن من Слышь, ты чё такая дерзкая, а?